Дар Қазоқистон қарор дорум айни ҳол. На пеш пагаҳ баҳри Арала бояд наворгирӣ бирам. Маълумоте ки ма дорум, баҳри Арал, маълумоте ки ма дорум, баҳри Арал Хуҷанд, ҳама Сирдарё, онама ҳамаш меоянд Ӯзбекистон, аз Ӯзбекистон рост мегзаранд, ҳамиҷа меоянд. Ҳама хелаяку кӣ медонад, бо бинависа баҳри Арала, барои чи ки баҳри Арала ма хурдсолим шиндагӣ медонам, ки чия, чӣ нест. Ҳамамо ба фикрам шиндагием баҳри Арала. Мевардан пеши баҳри Арал даем, хулоса. Наздик ҳамона баҳри Арал. Меҳмонхонада ҷомон кардану гуфтам, фардо баҳри Арала наворгирӣ мерем. Баҳри Арал бинем, гуфтан, 8 километр. Инам ҷое ки ҳози ман хоҳум, вақт шуда баҳр буда. Инам ҷое ки ҳози ман хоҳум, вақт шуда баҳр будагиай. Баҳр хушк шида, хушк шида рафтай поён. Ҷода уже шаҳр кардиян, аллакай шаҳр ҷа. Анавай айду мебинӣ, хеле хушрӯ мебинӣ. Ҳамҷа манам ай треза нигоҳ кардам. Баҳри Арала мебинӣ. Масъалаи баҳри Аралла чақчақ дорем, бародаро. Чӣ хел кам шидаю дар бораи чӣ минтақа куҷо боша, вазъияти минтақа нафаҳмидем, минтақа кадом минтақаро мегӯӣ. Салому алайкум, ҳоҷи сози, раҳмат, ташаккур, ҳазор бор раҳмат, шукри Худо, хубум. Дар пеши баҳри Аралам. Баҳри Арал 8 километр поён рафтай. Дар ҳамин ҷои 8 километрш аллакай вақт хона кардиян. Чорэтажа, панҷэтажа уже дом шидай аллакай. Ҳамира дар борааш мегӯяд, байди киштиҳоам хел мегӯяд, киштиҳои калон калон мегӯям, хел мондагие ки бара шида. Ки ман намедонам. Ҳамин хел пага саҳар мо бояд наворгирӣ бираем. Ҳамин баҳри Арал ай Хуҷандам хел мехама меоя, Ӯзбекистон қати мегзарам, хел меоянд, хелаянд. Ёх, мо дар Қазоқистонем. Дар Қазоқистонем, дар Қазоқистонем. Аллахонам кадем. Гуфтам Қирғизистон гуфтастаем. Мо дар Қазоқистонем. Баҳри Арал. Мақсад ҳамин саршавиш ҳам тарафи хумон меояд. Умед вай Умед 10 рӯза буд, 10 рӯз навист, чӣ кардагӣ буд. 10 рӯз пасаш вай рафт. Умед рафтага, Умед неста. Салом, ака, аз Ҷеликул. Давлат, зинда бошӣ, мардуми Ҷеликул сарбаланду хонобод бошед. Салому алайкум, та ва алайкум ассалом. Шорух Шорух Шарипов, созӣ ҷани тагоиш, коро суда, Шорухҷон, корко хуб, зиндагиҳо хуб, ҳама тинҷ. Сарбаланд ба Шорухҷон. Мо инами пеши баҳри Арал даем. Хат маълумот навиштум дар Гуглам, дар ҳама ҷо навиштум. Фақат дар бораи кам шиданаш маълумот додагиам, тамом, лекин саршавиша намегӯянд, ки ай куҷо омада истай, ай куҷо меояд ҳамиҷа ҳами баҳри Арал. Ман фикр мекунам, ки ҳам боло, ҳам тарафи Хуҷанди худмон, ҳами Лейлобод, ҳами хел мехеза, ҳами су меояд. Номерото чӣ хел бигирем? Оғо, номеро худумда дар кора, чӣ хел ту мегирӣ? Номеро худумда дар кора, номеро ту мегирӣ, занг мезананд, маро мепурсанд, неудобно, брат. Салому алайкум, акай Дусмурод. Расулов. Меҳрубон Расулов. Салому алайкум, зинда бош, сарбаланд бош. Шумо хуб ҳастед, тинҷ ҳастед, коротон хуб аст, зиндагиҳо хуб аст. Ко ҳамиҷа ман вай кунам, мебинем баҳри Арала. Берун да борон аю. Ба фикрам, ки ҳамиҷа мебинем. Чаро иҷо тур дорум? Тур доштаю. Поёнда баҳри Арал ай гӯшта. Аллакай шав шуд, намебинӣ. Берун борон ай. Набро, набро, берун борон ай. Тар мешавӣ, тар шидан осонай. Хулоса, берун борон. Ҳамҷода дроз мекашем, бачаҳо, камкам чақчақ мекунем, суҳбати дӯстона мекунем. Чӣ гуфтем? 75 нафарем, ду кас лайк монда. Куя лайк монина, бародаро, бидорен. Ягон кас шу бидонанд, баҳри Арала як маълумот битама, маълумот бигирем, маълумоти пурра зур мешавада. Пага барое ки барнома дорам. Хорошо, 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 хорошо. Хайр, ма бурдам тамошо. Айни ҳол дар ҳамин шаҳри Аралаш, ҳамҷара Арал мегам, пеши баҳри Арал даем. Инам меҳмонхонае даромадем, Арал ном дошт. Онҷода як ресторани калона, ӯам Арал ном дорад. Салому алайкум, бобои ҳоҷӣ Ҳамза Шарипов. О, ҳамфамилия, хуб ҳастӣ, тинҷ ҳастӣ, корукот хубай? Хорошо, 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 хорошо. Салоҳиддин, салом, сози, хуби, ҳоҷӣ? Ҳоҷи Дусмод аз Рангу. Зинда бош. Сирдарё дидӣ? Инами ҳамира ман кӯдак будам, ба фикрам, хондагӣ будам ё ки шинидагӣ будам, ки ҳамин Сирдарёи худмон рост ҳаминҷо меояд. Анами гап, ҳамин Сирдарёи худмон рост ҳаминҷо меояд, анами баҳри Арал меояд. Ҳозир маро пурсиданд, ки баҳри Арал хушк шидай, ту чӣ мегӯӣ? Ман гуфтам, хай, моҳиё бисёр шидан, моҳиё хӯрдиан ова. Ман дига маълумоти пурра ки надоштам, дига чӣ гуфтан ман надонистам. Гуфтам, баҳри Арал чӣ бо хушк шидай? Гуфтам, хай, чӣ иқлим гуфтан натавонистам. Гуфтам, моҳиё ташна омадиан, хӯрдиан, гуфтам. Зинда бошед. Тамошо кардасти, ҳоҷӣ? Ҳо, хай, ҳам тамошо, ҳам бо кор, кам кам навор гирифта, интернета мондан мегирем. Хорошо, хорошо гуфтана, чит хорошо, хорошо, хорошо. Қариб 70 фоизи оби Арал аз Тоҷикистон аст. Офарин, бародар, ана ин гап мада дар кор буд. Қариб 70 фоизи ҳамин гапта пага мегум, бояд он кас дурӯғгӯ набурора. Қариб 70 фоизи оби Арал аз Тоҷикистон аст. Ана ин гапа пагаҳ мегум дар барнома, ягон кас дурӯғгӯ нагӯяд, бародар. Ака, ягон кинои дига кати Мугамбо мекунӣ? Ҳо, насибо, иншолло, ки ниятҳо ҳаст, ниятҳо ҳаст, ки як камтарак сабуктар шем. Иншолло, ки як кинои ҳами хубу, мегӯям, ҳами асала бисёр бихӯрӣ, қиртакта мегирам. Кам камак хушрӯ кадоли, иншолло, ки мекунем, ягон кинофилмаки хушрӯ мекунем, худо насиб. Салому алайкум, акаи Дӯстмурод. Ва алайкум ассалом. Хуб ҳастӣ, бародар, тинҷ ҳастӣ? Зинда бош, сарбаланд бош. Хубӣ, ака? Ҳазор раҳмат, Али Эҳсон. Зинда бош, Али Эҳсон, сарбаланд бош. Ҳоҷӣ, ҳолям бас накардӣ ҳамин прямой та? Чӣ прямой, ягон зиноай? Ё ягон шаробнӯшия, ё ягон ту ки ай прямой ки хушуд надурохи, туро ҳеҷ ки зора накардаем, хибра дар номи садқат. Инами беақлии шумо дар дили ман месӯзад, бетафаккури шумо, шумо ворин бандаҳо дар дили месӯзад, ки ганда ақиб мондагем. Шумо ҳамта нафаҳмида мебурен, мерем. Салому алайкум, ҳоҷӣ. Ва алайкум ассалом. Хуб ҳастем, бачаҳо, тинҷен, корусоза, зиндагиҳо хуба? Эрон занг зади, Эрон 10 бора занг мезанам, намебардоранд. Вообще-то куштагай телефоношон. Худо ки тинҷ бошанд. Як-ду дӯсти эронӣ доштам, гап рӯй мекунам, голос рӯй мекунам, занг мезанам. Ҳеҷ садое нест авусам. Ягон садо нест. Худо ки тинҷ бошанд. Мардуми Мастчоҳ, оҳо, зинда бошед, зинда бошед, мардуми Мастчоҳ. Хуб ҳае, коро хуб ая? Зинда бошед, эй, зинда бошед, мардуми Мастчоҳ, мардуми дар ҳақиқат меҳмондӯсту қадрдонанд. Қадри ҳар як одама медонанд мардуми Мастчоҳ. Хуш ба ҳолтон, зинда бошед, мардуми Мастчоҳ. Ассалому алайкум, ҳоҷи бобо. Ва алайкум ассалом. Хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Ваҳдатӣ, Ваҳдатӣ, зинда бош, сарбаланд бош. Юсуфҷони Ваҳдатӣ, дӯсти Аллоҳ, беҳтарин инсон. Э, зинда бош, сарбаланд бош, Ваҳдатӣ, Худованд нигаҳбонат бошад. Зиндаву сарбаланд бошед, ҳар куҷое бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳамин суҳбат дар бораи баҳри Арал рафта истодааст. Як-ду маълумоти хушрӯ гирифтам. Ҳамин Тоҷикистон, Хуҷанди хумон рост меомадай ба ҳамин баҳри Арала, қариб 70%-аш мо ба ҳамин тарафи Тоҷикистони хумон меомадай. Мақсад, ҳоли 8 километр қоқ шида рафтай. Ҳамин ҷое ки қоқ шидай, аллакай вақт хона кардиям. Қадим як гап ҳастай ку, ҷӯеда ки об рафт, бо об мерав, бо ягон замоне нашавад ки об биёяд, иҷора қиё вақт хона кардиям. Қумай, қумзора, писок, писок гуфтию ки қум. Қумзора болам, қумзора вақт уже хона кардиям, уже шаҳр кардиям. Хай, намедонам, хучон мо медонанд. Дар ҳамин шаҳри Арал, дар ҳамун назди баҳри Аралем. Роқо, саломат бош, зинда бош, ҳазор раҳмат. Шумо хуб ҳастед, тинҷ ҳастед, коротон хуб аст, зиндагиётон хуб аст? Э, зиндаву сарбаланд бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Дар куҷое бошед, набошед. Зинда бошед, Худованд нигаҳбонтон. Хай, ман маълумоти дар корима гирифтам. Куҷое бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. Нафароне салом доданд, саломшон алек нагирифтем, узри зиёд зиёд. Худованд нигаҳбонтон бошад. Ман маълумоти дар корима гирифтам. Зинда бошед, бачаҳо, иншолло ки пага якҷоя баҳри Арала пошоқи прямой эфир тамошо мекунем. Нашава, ман навор мегирам, дар ютуб каналам мемонам. Баҳри Арала чӣ хел хушкшидагиай ва киштиҳо дар куҷо дар ними раҳ мондагиан, ҳамо ҳамаша иншолло, Худо насиб, соҳу саломат бихезем, пага мерем, ба навор мегирем. Худованд нигаҳбони ҳамаи мову шумо. Зинда бошед, мардум.